ок. мо русиро ёд нагирифтем, одамо уҷа англисӣ гавзаистанд. Худмонам бояд ёд бигирем англисиро. рӯзи душанбе иншоллоҳ маълима ёфтан дар кора дарс хондан дар кора ки намешавад. И чанд душанбе шид ки тамхонаги бона нако. Ина китоб ванбук беомӯзгор англисиро ба хондан ёд бигияка. Не ҷоникҷон, ба як хондан намешавад. Ба хондан намешавад. Не. Ина аудиозвукош ба гӯш кардан дар муддати 6 моҳ дар дил хо ҷо дар дил хо вақти ёд мегирӣ англисиро. ҷоникҷон, охи ман маҳалли гӯш кардам, ман я ба чӣ гӯш мекунам? Ида бо Ина наошикош падарка акаҷон, наошикош падарка. ёра та ҷо гирифтӣ? ёра ман дастафкаш қатӣ дастафкаш бепулай заказ кардам оварданам. ман хондана сар кунам. ман қатид мехонам. Catch me in my Mercedes,